ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ин оқа вақти шуморо намегирад, аммо барои пешравии шабакаи нокаутиҷӣ зарур ва муҳим мебошад. сараввал оғоз мекунем аз ҷанговарони тоҷик. Расман рӯзи 26 феврал дар турнири ACS 36 дар шаҳри Москва набарди ҷанговари тоҷик аз клуби Акбар Файт Давлатманд Чӯпонов бар зидди ҷанговари рус Михаил Балакирёв дар вазни нимсабук баргузор мегардад. Рекорди касбии Давлатманд Чӯпонов 8-3 мебошад. Дар корномаи худ Давлатманд 2 ғалаба бо тариқи нокаут дорад. ӯ дар охирон набарди худ дар турнири ACS 27 аз рақиби рус Аркадий Асипян шикаст хӯрда буд. айни ҳол Давлатманд дар шаҳри Москва қарор дорад ва барои ҷанги навбатии худ омодагии ҷиддӣ дида истодааст. ба Давлатманд Чӯпонов ба ҷанги дар пешистода ғалаба ва бурдбориро орзумандам. аллакай ба ҷанги навбатии Муҳаммад Наимов 3 ҳафта мемонад. Муҳаммад Наимов имрӯз дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин расмро гузошта 3 ҳафта пас чемпиони нав иншааллоҳ нависон. хотиррасон мекунам ки набарди навбатии Муҳаммад Наимов рӯзи 18 феврал дар турнири навбатии Титан FC 74 дар карди асосӣ бар зидди ҷанговари фаластинӣ Ал-Алқайсӣ баргузор мегардад. хуб акнун мегузарем ба барномаи Чӣ гап. Дэвисон Фигередо чорум набард бо Мореноро ташкил кардан намехоҳад ва ӯ аллакай гуфт ки муҳорибаи навбатии худашро бо кӣ мегузаронад. суханҳои Фигередо дар ин бора: Брендан Морено ба ман имконияти як бори дигар ҷанг карданро надод. ӯ нахост ки мо боз биҷангем. танҳо дар ин байн чизе рух дод ва ӯ ба ҷанги сеюм розӣ шуд. агар Морено чанд моҳи оянда хуб рафтор кунад, шояд мо фикри чорум ҷангро кунем. ҳамчунин Дэвисон номи ҷанговаре ки мехоҳад бо ӯ биҷангад гуфт: Кай Кара Франс, бешубҳа ман мехоҳам бо ин ҷанговар набард кунам. ман мехоҳам ӯро нокаут кунам, чунки ӯ ин корро бо Коди Гарбранд карда буд. аз ҳамин хотир ин ҷанговаре аст ки ман мехоҳам ба хоби ширин равон кунам. айни ҳол маро муҳориба бо Кай Кара Франс шавқовар аст. албатта ин суханонро Кай Кара Франс шунида дарҳол оиди ин муҳориба ҷавоби худро ба Дэвисон дод. суханҳои Кай Кара Франсро гӯш мекунем. чемпион суханҳои худашро гуфт: дар куҷое ки набошад, чӣ гунае ки набошад, биёед инро ташкил кунем. ман омодаам, Дэвисон. хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё шумо ин ҷангро миёни Кай Кара Франс ва Дэвисон Фигередо дидан мехоҳед? фикратонро ҳатман дар зери видео нависед. ҷанговари вазни ниммиёнаи ташкилоти UFC Ҳамза Чимаев айни ҳол дар пойтахти Таиланд Пхукет қарор дорад ва барои ҷанги навбатии худ омодагӣ дида истодааст. Ҳамза Чимаев дар саҳифаи твиттерии худ ана ҳамин расмро гузошта бо забони бразилӣ Гилберт Бёрнсро ишора карда чунин нависонд: ба марг омода бош эй писар. айни ҳол дӯстон, ин муҳориба ба таври расмӣ эълон нагардидааст. модоме ки ҷанговарон якдигарро ишора карда инчунин суханҳо мегӯянд, пас маълум мешавад ки рақиби навбатии Ҳамза Чимаев ин Гилберт Бёрнс мешавад. ҷанговари вазни сабуктарини UFC Пётр Ян оиди кори мураббигии Генри Сехудо фикрҳояшро баён кард. таъҷубовар нест. Генри Сехудоро бояд аз мураббигӣ барканор кардан лозим. чӣ гуна ки ӯ аз муҳорибаҳо барканор шуда буд? ба ҷавоби гуфтаи Пётр Ян Генри Сехудо хомӯш наистоду чунин гуфт: Читер Ян, ман медонам ки ту намехоҳӣ ки ман баргардам, чунки ман кори бадеро бо ту анҷом медиҳам. баҳсу мусоҳиба миёни ду ҷанговари дигари вазни сабуктарини UFC Аскар Аскаров ва Кай Кара Франс рух дод. Аскар Аскаров дар твиттери худ менависад: ман Кай Кара Франсро мекушам ва имконияти муҳориба барои камарбандро соҳиб мешавам. Кай Кара Франс дар ҷавоб чунин гуфт: интизор шуда наметавонам вақте ки туро нокаут кунам. Аскар Аскаров дар ҷавоб нависонд: ман бошам интизор шуда наметавонам лаҳзаеро ки хайпи туро мешиканам ва дараҷаи ҳақиқии туро нишон медиҳам. айни ҳол Кай Кара Франс ва Аскар Аскаров дар ташкилоти UFC муҳориба надоранд. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тару тоза аз ҷаҳони варзиши ММА дар барномаи Чӣ гап. барои пешравии мо лайкро зер кунед, зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед ва ҳамеша пайгири видеои нав бошед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибу диданӣ ва маълумотҳои босифатро мо пешкаши шумо мекунем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то барномаи навбатии Чӣ гап.